Assalomu alaykum ба клиентои канали фикри шумо. Мошин қарор дорад дар республикаи Татарстан. худо хоҳад ба раҳ тарафи Москва. 1000 километри дига Москва мондагӣ. касоне ки аз Москва бор доранд, худо хоҳад пага бегаҳ рӯзи душанбе бегоҳӣ 21 мошин Москва мешавад. торговый центр Южный ворота. касоне ки аз Тоҷикистон ба Москва бор роӣ кардагӣ, рӯзи сешанбе ҳаракат кунед, занг занед, боротона сразу қабул кунед. қабули бор рӯзи сешанбе, рӯзи чоршанбе ҳам бор тақсим мекунем, ҳам бор қабул мекунем. срочная отправка.